Салом алейкум, халқи Тоҷик. Алейкум Я салом ва savol bor. rahmatulloh. Farz кардем ки президент фардо аз дунё бизгирад, вазъияти озода, вазъияти Рустам чӣ мешавад? Саломат бошед. Куша иншаллоh худо медонад вазъиятшо чӣ мешавад. Вазъиятшо кашмар мешавад иншаллоh. Худованд яъне ки намбара Раҳмонов дамо бихапем мо пулмил ҳамара биёрем, яки иншаллоh ки агар мурд вазъиятшо кашмар мешавад. Саломат бошед. Саломат бошед баба. Шумо онче ки мо гуфтаистем фаҳмидаистем мақсад чӣ аст? пас чӣ фикр доред? ҳоло ҳам зулм кардан, ҳоло ҳам киллер фиристодан, ҳоло ҳам ин корҳое ки шумо анҷом додаистед, инҳо корҳое ҳастанд ки ҳукумати шуморо идома метиҳад, ё ки Муҳаммад Иқбол кушта шуд, ё як мубориз кушта шуд. Ин сабаб мешавад ки ҳукумати шумо идома пайдо кунад, ё ин сабаб мешавад ки шумо дигар ҳукуматтон яъне ки абадият шавад. Ҳамин хел аст. агар Муҳаммад Иқбол муборизаро бас кард, ҳукумати шумо абадӣ мешавад, ин миллат дигар хаб мекунад. шумо ҳамина фикр кардед? ё ки ин миллат дигар бедор шуд, ҷиноятҳои шуморо фаҳмид, дигар куштани Муҳаммад Иқбол, куштани муборизо барои шуморо ҳеҷ маъне надорад. шумо бояд тағйир битиҳед худтона. тағйир додани худтон бо чанд роҳҳо имкон ва имконпазир аст ки ин корро анҷом диҳед. ба зиндон кардану боздошт кардану бадарға кардану делои ҷиноятӣ кушодану дар дохили Интерпол додану $25,000 додан, нафарро дар Интерпол дохил кардан, қатъи шумо наметавонед ки коре анҷом битиҳед. шумо наметавонед ҳукумати худтонро пеш баред. шумо наметавонед ҳукуматтона сварка кунед. хеле ки Раҳмонов мега мо ҳукуматта сварка кардагием. ҳукуматта сварка карда наметавонед дигар. вақт гузашт бирафт. он вақт ба итмом расид. ба ҳамон хотир худо кунад ки ин миллат буфаҳмад ва дарк кунад ки чӣ мусибатҳоеро оилаи Раҳмонов бар болои ин миллат овардааст ва ин миллат агар ҳар чӣ сабр кунад, агар ҳар чӣ тоқат кунад, дигар наметавонад рӯзи некеро дошта бошад. бо будани Раҳмонов, бо будани ин низоми фосид, рӯзи неке мо ва шуморо миллати тоҷик интизор нест. шумо интизори хайру хубӣ аз Раҳмонов надошта бошед. валлоҳи қасам, биллоҳи қасам, таллоҳи қасам, се қасами ҳонисӣ аст ки ҷони ман дар дастони белокайфи Аллоҳ